Бозгашти шербачаҳои тоҷик аз Қирғизистон ба Тоҷикистон дар охири ҳамин видео оварда шидагиай. Бидроин, тамошо кунед видеоро то охирша ва ҳамун лайк, подписаться кардана аётон наброрен. Созданная по инициативе правительств Республики Таджикистан и Кыргызской Республики комиссии по урегулированию вооруженного конфликта на приграничных районах Республики Таджикистан и Кыргызской Республики, случившегося 29 апреля 2021 года, обсуждали причины и последствия инцидента, пришли к обоюдному согласию прекратить вооруженный конфликт, отвести личный состав и боевую технику к местам постоянной дислокации, принять меры к недопущению эскалации напряженности, создавать совместную рабочую группу из числа сотрудников правоохранительных органов и сотрудников исполнительной власти двух стран для полной реализации намеченных мер и создания соответствующих стабилизирующих условий для плодотворного переговорного процесса в интересах двух дружественных народов и государств. Ҳар порчаи хоки ватани азизамон порае аз қалби мо ҳаст. Ман ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як хизматгори ана ҳамин ватан ҳамеша тинҷиву оромии ватани азизамонро мехоҳам. Дирӯз чӣ гап буд ва имрӯз хушбахтона ҳама тинҷу ором хуб аст. Ва ба он нафароне, ки захм бардоштанд, аз ҷониби Худованд шифои комил дар моҳи шарифи Рамазон хоҳонем. Яъне ки барои ватани азизамон аз дунё гузаштанд, Худованд раҳмату мағфиратшон кунад. Худованд ҳамеша ватани азизи моро тинҷу ором нигаҳ дорад. Ғамхори ватану миллат бошем, ҳамеша дар фикри ватану миллат бошем. Ки модарро чӣ қадар дӯст медорем, бояд ватани азизамонро сидқан дӯст дорем. Ва сипосгузорем аз он нафароне, ки ҷони худро дар хатар гузоштанду. 1 май, кечки саат 20:06. Здрасте. Келиңиздер, жакшыбы? Мейли да. Салам алейкум. Өтөрүңүз, өтөрүңүз, өтөрүңүз. Келгиле, келгиле, тез тез. Тез тез өтүңүздөр. Өтөрүңүздөр, өтөрүңүздөр. Өт, өт, өт. Папуна. Кечки саат 20:06, 1 май. Уруптур да. Урдубу? Токтоп туруңуздар, мырза. Encore sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Шербачаҳо, ҳамакаса як подписаться мекунем, ҳами канали моро як дастгирӣ кунем, ҳамун лайк чия, лайка ба мушти шатаб занем.